салом алайкум дӯстон, барои якду масъалаи муҳим пеш аз заказ кардан аз хитой барои шумо гап мезанам. Ин масъалае ҳаст ки бояд шумо ҳатман инро донед. Видеоро стоп карда, лайк, подписатсияро монда, видеоро то охир тамошо кунед. Бисёриҳо пеш аз заказ кардан хатогиҳои бисёр мекунанд. Вақте ки закази кардагишон ба Тоҷикистон мерасад, ё ними заказшон меояд, ё вақти заказшон ҳамашон меояд, ё бесифат меояд, ё вообще заказҳошон намеояд. барои ин чӣ бояд кард ки то хато накунем? Одамое ки якум бор заказ мекунанд, ҳеҷ вақт ай 2 ё 3 бор бисёр заказ накунед. Чунки вақте заказтон ба Тоҷикистон меояд, шумо ба чашматон мебинед ки мисол ҳамон чиз ба сифат ҳастай, бесифат ҳастай, ё меоя, ё намеоя. Инро дар якум бор дида, баъдан метавонед ки дуюм бор, сеюм бор бисёртар заказ кунед. вақте ки якум бор заказ мекунед, бисёр заказ мекунед, ними заказтон меояд, нимеш намеояд, ин аз хатогии худи шумост. ин хатогии худи шумост, чунки мебинед ки арзон аст, дар сурат фасон метава, тезтар заказ мекунед. вале намедонед ки вақте ба Тоҷикистон расид, он чӣ хел мебошад. тавсияи ман ин аст ки одамое ки якум бор заказ мекунанд, бисёр не 2 ё 3 намуд заказ кунед бас. заказтонро бинед ки мерасад ё намерасад, ё мерасад ба сифат аст, бесифат аст, ба чашмои худтон бинед, баъд метавонед ки бисёр заказ кунед дар дуюм ё сеюм бор. мо ҳар як коро мекунем, бояд аввал санҷида, баъдан корро сар кунем. дуюм хатогӣ, мо вақте заказ мекунем, перевод накарда заказ мекунем. мо бояд ҳар як чизе ки навиштагӣ аст, бояд перевод кунем ба барномаи переводчи Google. вақте ки мо перевод накарда заказ мекунем, ҳатман хатогӣ мекунем, чунки дар он ҷо маҳсулоте ҳастанд ки як дона қимат, як дона арзон дорад. яъне мо мисол маҳсулоте ки мо мехоҳем, ҳамон маҳсулоти худамон намеояд. аз ҳама арзон, мисол футболка бошад, ягон футболка аз ҳама арзонаш меояд. вақте ки через перевод, вақте дидем ки перевод ки кардем, дар оҷа мо мехонем ки дар оҷа чӣ навишта шудааст, баъдан метавонем ки заказ кунем. тавсияи ман ин аст ки ҳар як чиз ки заказ мекунед, ҳатман перевод карда, баъдан заказатонро кунед. сеюм хатогии шумо ин аст ки шумо каргои нодуруст дохил мекунед. вақте ки адреси каргоро дохил кардед, ҳатман ба карго адреси ки дохил кардагитона скриншот карда равон кунед, то онҳо дида гӯянд ки ҳамин дуруст аст ё нодуруст аст. вақте ки карго гуфт ки дуруст аст, шумо ба ҳазур ба буаре метавонед ки заказ кунед. агар ҳамин се хатогие ки ман гуфтам шумо хато накарда заказ кунед, закази шумо ҳеҷ вақт гум намешавад ва чизе ки заказ кардед ҳамон меояд. барои заказ кардани омӯзиши Туркия ва Хитой шумо метавонед ба WhatsApp-и мо нависед. мо бо шумо ба тамоми нозукиаш нишон дода, то заказ ба дастатон дастгирӣ мекунем.